Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарони гиромӣ. Алҳамдулиллоҳ, 750 000 урусӣ ҷамъ шуд. Аллоҳ баракат диҳад онҳое ки кӯмак карданд, дастгирӣ карданд ва хусусан муҳоҷирое ки кӯмак мекунанд, беморора кӯмак мекунанд, онҳое ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд. Аллоҳ баракатон диҳад. Мақсад, шумо беҳтарин инсон ҳастед, ки дасти як нодорро мегиред. Салому алайкум ҳамаатонро, раҳмати калон, Аллоҳ баракат диҳад, ки ҳамин фарзанди моро дар раҳ напарсид, дар раҳ напарсид. Ҳамаи шумо мо розием, муҳоҷирон. Бовар кунед, беҳтарин инсони шумо ҳастед. Мо мардуме ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорем, Худо Парвардигор ҳаматро баракат диҳад. Худо баракат дар ҳаматон диҳад, Парвардигор. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам сиҳату саломатед, иншоаллоҳ. Аллоҳ баракатон та. Чӣ хеле ки дидем, маблағи лозимаи бародар ҷамъ шуд ва имрӯз мо, алҳамдулиллаҳ, бо ифтихор мегӯем, ки сбор закрыт. Аллоҳ баракатон та, ки мо ва шумо сабаб шудем, ки ҳамин бародар маблағаш ҷамъ шавад. Онҳое ки кӯмак карданд, дастгирӣ карданд ва ҳатто ба дигарон равон карданд, Аллоҳ баракатон та. Бинед, ки субҳаналлоҳ, ҳар як одаме ки мақсад сумам надошта боша, мақсад маблағам надошта боша, ки ба ин бародар кӯмак расонад. Кӯмак расондан на танҳо ба пулу мол аст, кӯмак расондан ба дигарон равон карданам ҳаст, иншоаллоҳ. Ва ба дигарон равон кардани мо сабаб мешавад, ки ҳамин бародар маблағ ҷамъ шавад, иншоаллоҳ. Аллоҳ баракатон та ва онҳое ки дар сообщество монданд, Аллоҳ шуморо баракат бита, ки дастгиримон кардед. Ва чӣ гуфтани ҳастем, дӯстони азиз? Бинед, ки субҳаналлоҳ, падар бо оби дида ба мо муроҷиат мекард ва кӯмак мехост ва алҳамдулиллаҳ, Аллоҳ субҳанаҳу ватаоло моро сабаб кард, ки маблағи лозимаш ҷамъ шавад. Ва иншоалло, ки ин бародар имрӯз ё фардо меравад, ҷарроҳиша мегузаронад, иншоалло.